دامن بوده ای دانستم آه به غم بوده ای دانستم. зикрулло имсоли худро масрафи сохтани имиҷи санъаткорони ҷавон кардааст. ин ҳарфи хушку холӣ нест. соли ҷавонон буд, кӯшиш кардем ки дар саҳнаи тоҷик бисёртар ҷавонон бошанд. бисёртар барно оҳанг навиштем, эҷод кардем ва рости гап аз бисёр баромадҳои ҷавонони имсола барои худа дарс ҳам омӯхтем. рости гап ситораҳои маъруфи кишвар бо фахр мегуфтанд оҳангҳояшон моли зикрулло аст. ҳоло бештар аз вақти худро ба танзими оҳангҳо дар студия мегузаронад. сабту студияро тамоми зиндагии худ медонад. кӯшиш мекунам ки сабти аудиои зиёд ва вақт видеои сабт рости гап кам вақт пайдо карда наметавонам. бисёр барои шумо пешниҳод мекунем. мебинем ки ман бекор наишитам. در عالم توحید چی پستی و چی بالا در راهی حقیقت چی مسلمان و چی ترسا. мегӯяд гузашти сол афкор ва сабку интихоби ӯро тағйир додааст. зимнан дар мӯи сараш ҳам сафедӣ дамидааст. давраи ҷавонӣ ҳам як омадан дорад, рафтан дорад. рости гап фикру андешаҳо дар ҷавонӣ дига аст. вақте бо сини сол мегзарад фикру андешаҳо дига мешавад. шеъри сабук хонда намешавад дига. бо ҳамаи шоирони бузурги миллати хорзабон ман қариб ки ошноӣ дорам. бисёр гузаштагоншам, бисёр имрӯза муосиршам. рости гап вақте ки дӯстӣ пайдо кардем сухани рости гап сухани боло бисёр хуш омад. албатта ҷавонӣ да ҳама чи мезеба. гуфтанӣ нестам ки ака пири бад шидем, вале кӯшиш мекунам ки сурдо ирфонӣ бошанд, тарбиявӣ бошанд, чунки баъд аз сари мо баҳо метиҳанд мардум. аз овозхонони ҷавон ҳамкорӣ бо онҳоеро дӯст медорад ки саводи мусиқӣ доранд. ман бисёр рости гап кор хуши меям бо одамое ки аз мусиқӣ хондагӣ бошанд. бисёр осонтар аст барои мо. баъд бисёр оно рости гап барои ман як камтар тайёр шудагӣ ҳастанд. мактаби гузаштагӣ ҳастанд. мактаби мусиқиро бо оно осонтар аст. хуши меояд бо одамое ки саводи мусиқӣ доранд. لبی دریا شمالت میده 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 لبی دریا شمالت میده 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 با پشتی و جمالت میده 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 میده. зикрулло аз ҷумлаи овозхононе дониста мешавад ки арзиши хизматаш дар тӯй гарон аст. дар зимн ӯ ҳам ба интиқодҳо аз нархи гарони хизмати овозхонон дар тӯю маросим ва пешниҳоди танзими ин самт розӣ нест. ман фикр мекунам ки аз ҳама дар тоҷикистон ҳунар арзон аст. агар як назар кунем ба ҳамсоё ва тамоми рӯи дунё аз ҳама арзон ҳунарманди тоҷик аст. бовар кунем ба андешаи акростига ба ҳама чи одат кардан мумкин аст. одамизод ба ҳама чи обутоб меёбад, ба ҳама чи одат мекунем. бо он ки солҳо рӯи саҳна аст, дар бораи оила ва фарзандони ин овозхон ягон маълумот нест. аммо хабарҳои ҷаҳону тоҷикистонро ӯ ҳамеша пайгирӣ мекунад ва тавре худаш мегӯяд мухлиси озодӣ аст. ва ман хусусан мухлиси доимии радиои шумо ҳастам. ба ҳамаи шунавандагону тамошобинони ва шунавандагони радиои озодӣ дар соли милодӣ хонаи обод, тани сиҳат, рӯзгори нек орзумандам. яъне ки аз қадамҳои нахустини радиои озодӣ бо шумо будем ва мухлиси шумо ҳам ҳастем. ҳамон дилбар ки дил бурд аз ту аз мо хуш ҷамолат. ҳамон дилбар ки дил бурд аз ту аз мо хуш ҷамолат. ба мисли ман насиби дигаре шуд худоё. соли навро мехоҳад бо сафарҳои ҳунарӣ ба хориҷ шурӯъ кунад. онҷо чизҳои омӯхтанӣ меҷӯяд. لبی دریا شمالت میده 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 با پشتی و جمالت میده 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 میده